латифае ки дар Бадахшон рӯй додааст мегӯяд. Ин воқеа дар Рошқалъа рӯй додааст ва дар он ҷо як мӯйсафед ҳар рӯз як вазифа доштааст. Саҳар субҳ мехестасту ришашро метарошидааст. Лекин барои риштарошӣ киро бисёр овора мекунаду ғам метиҳад оилаашро. Баъд мегӯяст ки кале як об агар ду риштарошем свежавед. ҳар сара барқ буд набуд рафта обро гарм мекунаду мебиёраду ба худу безор ҳар саҳар ришт метароши худу риша метарошад. Эй, ту аз куҷо мефаҳмӣ? вақте ки ман риши худ метарошам ҷавон мешавам. аро 15-20 сол ҷавон мешавам. баъд кампир гуфтааст ки занаш нафаҳмидам чӣ мешавӣ? ҷавон маладой 15-20 сол. баъд онҷо ки Рошқалъа мардуми шохдара шуқ ҳастанд, баъд занаш гуфтааст ки охир мемурӣ вале пеш аз хоб тарошӣ. саломат бошед. аз Турахон пешаи халқи достони Аҳмадхонро пурсидам ки телевизиони синемо чист устод? телевизиони синемо? телевизиони синемо? ин телевизиони мау шумо. дар ҳақиқат телевизиони синемо телевизиони мау шумост. ид ба ҳаматон муборак бошад азизони дил. саломат бошед.